тарзи истифода бурдани бот чунин мебошад. Аввал ки ба бот медароед, тугмаи стартро пахш мекунем ва ана ҳамин тавр менюро ба мо пешниҳод мекунад ки дар ин ҷо кнопкаи пул кор карданро пахш мекунем ва ба каналҳое ки мебарорад обуна мешавем. дар баъзе каналҳо подат заявка мебарояд, яъне мо бояд подат заявкаро пахш кунем ва пас аз ба ҳамаи каналҳо обуна шудан тугмаи санҷишро дар ин ҷо пахш мекунем. боз ҳамин менюро ба мо мебарорад. Дар ин ҷо боз як бори дигар пул кор карданро пахш мекунем ва ана ҳамин тавр равзанаро ба мо мекушояд ки мо метавонем яъне бо даъват кардани дӯстонамон ба бот, яъне бо тариқи реферал пул кор кунем. ана ҳамин силкае ки ба мо бот медиҳад, инро копироват карда ба дӯстонамон мефиристонем ё ки аз бот, яъне дар ин ҷо тугмаи поделитсияро пахш карда ана ҳамин тавр ба болои контактҳоямон пахш карда меистем ва дар ин ҷо тугмаи равон карданро пахш мекунем ва тамом вақте ки дӯстони мо ба ҳамин силка вориди бот шуда, яъне стартро пахш карда ба каналҳо обуна мешаванд ва тугмаи санҷишро боз пахш мекунанд, бот ба мо пул медиҳад ки агар суратҳисоби мо 10 сомонӣ шуд, метавонем пуламонро аз бот гирем. Барои пул гирифтан мо тугмаи утоқи шахсиро пахш мекунем. боз ана ҳамин тавр менюро ба мо мекушад ки дар ин ҷо айди рақамамон, суратҳисобамон, пулҳои гирифтамон ва чанд нафаре ки даъват кардаем онҳоро нишон медиҳад. Барои пул гирифтан мо бояд 10 сомонӣ дар ҳисобамон дошта бошем ва агар ки ҳисобатон 10 сомонӣ шуд, яъне тугмаи пул гирифтанро пахш мекунем. ба мо якчанд кортро пешниҳод мекунад. Аз инҳо мо метавонем дилхоҳашро истифода барем, яъне Душанбе Сити, Алифмоби ва шоти телефон. ҳоло ман Душанбе Ситиро интихоб мекунам. яъне чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо ҳадди аққали маблағгирӣ 10 сомонӣ мебошад ва аз сабабе ки дар суратҳисоби ман 10 сомонӣ нест ва ҳамин гуна менюро бот ба ман мебарорад. Агар суратҳисоби ман бо 10 сомонӣ пур бошад, яъне тугмаи Душанбе Ситиро пахш карда метавонем рақамҳои Душанбе Ситиамонро партоем ва пуламонро ба мо мегузаронанд. Ва бори дигар мефаҳмонем, барои пул кор кардан, яъне шумо ҳамин силкаро гирифта ба тамоми дӯстони худ, яъне дӯстоне ки дар телеграм доред, дар группаҳо ва ё дар ватсап, дар инстаграми худ метавонед реклама кунед ва ҳар як одаме ки ба боти мо бо ҳамин силка ворид мешаванд, ба шумо яъне бот маблағ медиҳад. Пас аз 10 сомон шудани суратҳисоbatон метавонед пулро ба яъне Душанбе Сити, Алифмоби ё шоти телефон гузаронед. Агар видео ба шумо фаҳмон набошад, якчанд маротиба яъне такрор дидан гиред, ҳамаашро албатта ки мефаҳмед.